Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи ҷумъа қарор дорем дар молбозори Ҳоҷишариф шаҳри Бохта, собиқ шаҳри Қурғонтеппа, молбозори Ҳоҷишариф, ҷумъабозор. Наворо сар мекунем аз гови гусаладор, гусалаш мода. Ро хичам ёшай. Хоб ира 200 сумшкам 17,000 сомонӣ бозор кардаестай додагӣ нест папушка азиз. Шириш чанд қабда ира? Шириш. До 6-7 литра шир дора бародаро. 200 сумкам 17 ҳа. 200 сумшкам 17,000 да набудестай ами гова. Бародаро навора то охир тамошо кунен, яктаи лайкҳо рамонен, дар комментарий ҳатман ягон чи бинависен, қала яктаи смайлика моша монда бурен. Мо иншоалло ҳаракат мекунем, ҳамаи намуди молора навор мекунем. Бародаро ҷоду драбилка ҳаста касида дар кор боша метавонед муроҷиат кунед. Баъд резина барои таи моло, барои зимистонам заказ қатӣ меёрем. Рақамҳоро дар экран мемонем, касида дар кора метавонед заказ кунед, фақат харидорои аниқ занг бизанед. Анакни гова пурсем, ира гусолаш буқача будааст. Анаи гови карпат, гусолаш беҳад бақуввата. Буқача? Гусолаш буқача. Хеле устувонға оси зур буда гусолаш. 26,000 сомонӣ нархаш. 15 литр шира ба ҳозир метиямега, боз зависад аз хӯрокатон. Агар хушр додем, байда зиёдтарам медодааст. 26,000 сомонӣ муомила дора. Гови карпат, гусолаш буқача, беҳад гусолачаи ғавси бақувват дора, манаи чочош меша. Бозор чанд кад? Бозор 23,000 сомонӣ бозор кардааст, ҳозирашта додагӣ нест бародар. 23,000 сомонӣ. Тоам гови соза, хали чочошам ранги савзи ғавси борим, калон ҳай. Мақсад моли ганда нест, моли хубай ба ҳар ҳол. 23,000 сомон да надодеста, 26,000 сомонӣ муомила ҳаст. Гусалаш буқача. Бародаро гови гусаладори дигари сиёҳ карпат. Моли простой нест. 25,000 сомонӣ нархаш муомила дора. Шириш чанд қай? 8 литр, 8 литр саҳари бега гусолаш буқача. Анаи гусолаш буқача. Буқачаи бақуввати зур дора. Бозор чанд кадака? 21,000 сомонӣ бозор кардай. Ҳозирашта надодааст. 8 литр шир, гусолаш буқача. 25,000 муомила. 21,000 бозор кадагия. Марҳамат, говам гови пирнес. Ё сеимзоя, ё деимзоя. Гусолаш буқача, гусолаш неки зур буда, бақуввати сӯзай. Марҳамат, 8 литр шир саҳари бега. Азбушка азиз, ина яктаи дига гови ёш хати буқачаш. Инам гусолаш беҳад базебайда, ина миёндароз буқача. Нархаш 21,000 сомонӣ. Саҳари бега 4 литр шир. Гусолаш неки мехӯрдааст. Гусолашта хеле метавонега ва 4 литр меҷӯша. Бозор чанд кадака? 18,000 сомонӣ. Бозор кардаестай додагӣ нест. Буқачаша як бор хушро бинед. Буқачаш зур буда. 18,000 сомон бозор кардаестай додагӣ нест. Марҳамат. Саладори зар. Бигзар оҷи. Гусолаш мода будааст. Нархаш 22,000 сомонӣ. Ширша аниқ накардам гуфт. Гусолаш нав таваллуда, вале нофош ғалтидагӣ нест. Фақат ами гусолаш хӯрда хоҳем мега 23,000 сомонӣ муомила дора. Не 22,000 сомонӣ муомила дора. Бозор ҳозирашта нархи аниқ накард мега. Гов неке камтарак пиртарак дора. 22,000 сомонӣ бозор оли нархи аниқ накардааст. Гусолаш мода, нав зоидагӣ. Яктаи дига варианти хуб, гови бур, гови маҳаллӣ. Гусолаш буқача будааст. 18,000 сомонӣ нархаш. Боз ҳам муомила дорад, арзон мешавад. Шириш чанд қай ака? Ака шириш? Шир 5 литр саҳари бега. Онаи гусолаш. Бозор чанд кад ака?
15000 саркадаги камтарак болотарам кардаги ҳастанд. ҳозирашта додаги нест. марҳамат. инҷо якта ғуноҷини зур буда соли пурсем кани чӣ хела вазъиятош буғузаи қисира ғуноҷин қисир будааст бародаро қисир фарбеи тайёр нархиш 20000 сомонӣ муомила дорад. барои молкиниам варианти созад ки фарбеи тайёра агар барои гӯшт пӯшт ё қурмонида боша хоб 17000 сомонӣ бозор кардааст. ҳозирашта додагӣ нест. уҷа яктаи дига шведам буда ваям яп мепурсем. агар соҳибш против набошад навор мекунем шаҳр 17000 надодааст. ғуноҷини шведӣ фарбе тайёр қисир. маъмур азия анаи гови шведӣ савдо шуда чанд 24000 сомонӣ. ютуб инстаграмда ҳам ҳаст. маъмур азия мезанед. хоб 24000 сомонӣ қисир гови шведӣ миёндароз лекин пародаш тоза будааст. савдо шудаги 24 ана аку ира бихезон ака. И буғузаи қисир. Қисира фарбеи тайёр ба фирма. Бихезон ака. Чо. Ана. ишам ғуноҷини фарбе қисир тайёр барои гӯшт. Чанд пул гуфти ака? 16000 сомонӣ муомила дора. Бозор чанд кард? 14. Номери телефон мемонӣ? Номери телефон мемонем 14 дан надода. 917 917 232. Тамом. Адрес куҷояд? Совхози Туркманистон харидоро боша муроҷиат мекунед. Рақамора гуфтагӣ. Молои бародар, молои гарантӣ мега. 3 сола молдас қисир. Ягонта гусола кадаги ё не? Ягонта гусола накардааст. Тамом ака гап нест. Пай калон 52 50 дирам 628 кило 628 кило 52 сомону 50 дирам дута савдо шудаги мега доимшане ки намедонам ё бировардаги ё аку меёрам 628 буда то ҳисоб китоб кунем чанди шид ака 289 289 кило брон 297 маъмур азия 298 кило я бори дига 45 сомонӣ савдо шуда 287 91 94 45 гирифтем я бори дига сей морам дост ям қай шведи буда 366 чанди савдо шуда ака не савдо шуда 48 сомон 366 кило 68 момад бо 366 сокат соуқтан ҳисоб кунем қай фасон дайне абқай карпар меброя болои тарозу ҳоҷи чанди савдо шуд чанд шид ака 49 ҳоз килоша мебинем 49 сомонӣ буқаи карпа тоза ялтас мекунад шушта тоза када овардаги танша занад 409 кило 49 сомонӣ 409 кило ҳисоб китоб шафтон бирорем 407 бо
406 406 407 407 kilo 49 somoni. Ana yakta دیگه برام. Amira narxa familiyanda 333 kilo. 333 kilo iş. Mamur Aziya. 333. Ana iş. Ana iş bu kay gibrida. Çand işi daka. 48 işi mana iş siyah. 407 kilo bu. İş boşa 490 kilo burama. Bu kay gibrid 490. Bazı zor ka. Çand işi daka. Aka çand işi. 490 kilo. Kiloy zo'r buromad. Narxa lekin avtesta, o'zim anirmakman. Bu qay gibrid giftem-ku 490 kilo. 50 savdo shidagi xitoy hisob kitob zanim. Xo'p. Mana go'y moda ham. Qay dar ko'rdingiz. 49 somoni 299 kilo. 49 somoni 299. Xitoy hisob etman. Ino sham 49 shidagi. İşam amın arxa 310 kilo. 310 kilo işam çilini hisob mekini. Ne yaktayı diga buroma. İş 378 kilo. 378. Çand işi daka? Çilinik somonu. Kanali Mamur Aziya. 50 dirham. Skidka dora? Skidka dora? 5 skidka. Çilinik somonu 50 dirhami. 300 çand بود؟ اشون ابلو گاونی سا. چند بود 378 378 کیلو 49 somonu 50 dirhami 5 skidka. Yine olmadı aka. Gavne saka gavne. Eşon kabul kım oldu. Arayı bromo destem. Çand işi daka? Çandi? Savdo nashida vali. Kay dar ko'rnes. Arayı bukay Shvedi savdo shidaga barodaro. 49 somoni. O'zi so'yib ishmiyor ya, tarozi memoni. Ha, qasov. Qasov giriftasira 49 somoni kilo barkash. So'yib ishmiyor, tarozi memona. Hami qati pesh tarozi zura navursha bas mekine. Va o'ja angusov budas, angusov ham qalontarosh nomidagida va o'zi navur mekine. Chand ishi aka? 48 somoni. 48 somoni. Baqay Karpat. 338 kilo. 48 somoni. 338. 39. 339. Ana isham hamon arqa. Ya bori diga mayli. Bisyor jumbet ya bori diga. 338 kilo. Abo. 338. Ay deyim şey. İşam hamon arqa. 48. 343 kilo iş. 343. Ira paroda şutar bu. 343. Ijabo dita go'y moda omad. Yora aku baroy chi tarozi monda istay namidonam. Hamин yoram 1 kilosh ham mebinем, lekin narxa gufta nametonam. Narxa agar moda xabar karad, gap mezaram navshane. 627 kilo burun. Go'y moda, neki behad kalon. Ne diyeyim şey? 627 budam.
Дегим шавем диге. Иш 496 кило. 496. Наванги буқаи швед мана. 49 сомони савдо шудага. Соҳиби шомад. Ҳозир мебинем килоша бародаро. 448 кило. 448 кило, 49 сомони кило баркаш. Хто ҳисоб кунем бародаро. Анаи буқа 780 килограммат савдо шудаги нест мекарди. Ира фақат барои килоша фаҳмидан. бародаро иҷа буқои 780. анаи буқое ки пародаи ангус аз Догистон омадага 6 сар. Нархош чанди ака? 23000 сомонӣ. Муомила дора бо? 23000 сомонӣ муомила дора. 6 сар хонада бо аст? 4 таи дига хонада аст. Ҳамаги 10 сар буқои ангус барои бонӣ. Бастам ема метен иншолло ина зур вес мегира. 23000 сомонӣ ай. Ҳамаш як хел нарх. 23000 сомонӣ муомила дора бародаро. Килобаркаштам савдо кадам мегира ба фикрам бо килобаркаша неки хутом ба телефон аниқ мекунем. Ҳозир рақамоша мемонем. 909 66 07 33. WhatsApp аса? WhatsApp дора, телефоншам кор мекуна. Хоб касе да дар кора муроҷиат мекуне, адресо ноҳияи Вағш. Метавонед ки ай пеш омада бинен. Метавонед ки ба телефонам заказ кунед. Одамои бовария бародаро. Марҳамат. Якта буқачаи парвел. Пародаш беҳад базебай. Хоб ин яго моли зоти хати гибрид шидага 12000 сомонӣ мега нарша муомила дора. Саҳар 10800 кадеста буд мега, ҳозир 10500 кадеста. Набудеста бародаро. Ира чанд гирифта? 10600 савдо шуда. Фаҳмиш зуру дайнеки. 10600. Анаи тарбе. 10500 набудеста. Анаи бай 10600 савдо шуда. Ку швед? Ина швед, ина. Чанд пул? Ира 11 мега, 12 11 муомила. Бозор чанд пул се? бозор ака 10-300 бозор кадеста. И додари шведай. О, ҷиянош, гап нест. Буқои средни бисёр кас хоҳиш карда буд. Чанд? 10000 муомила. Бозор чанд ка? 91, 92 бозор када га. Иша чи ака? Тамом ака, оз мерам. Ира чанд када ка? ира 10100 сум бозор кардеста, 11000 гуфтесидага бародаро. Хоҳиш средни бисёр кас мепурсам ана. Анаи ай баршам я бар бинед 10600 гирифтага ира. Ана иҷа бо буқо барои бастан буқои парод истебудай 5 сар. Нархоша бугу ака? 19000 сомонӣ муомила дора. 18 пурсидеста надоде, на? Номерошам яса. Хоб Карпат швед мол дар кор боша аса. номероро гап зан. 917 07 45 47. швед дар кор боша Карпат чорни пёстр любой намуда. Гап нест. WhatsApp ҳам дора? Адресо куҷои? Қурған пеши вокзал. Молаем не бародар касида дар курай. Хоб чорни пёстршам будааст, Карпатшам, шведшам ёфта метем мега. Нами дабайнам не дутта зури зуруш нави қате. Анаи будай. Дутта лаванги. Фаҳмишам созай. Дарозишам 100% мобайл меса. Марҳамат. Номероша мондем. аз номи канали мо муроҷиат кунед. Рекламаи бепул. Бародаро пеши қушқоро омадагем, қушқорои тайёр барои қурбонӣ. Нархошон аз 3500 сомонӣ сар мешавад.
то 5000 сомонира будааст. Хоб нархе ки фрукта эстанд ай 3300 сомони сар кардагӣ то 4300 4500 ам фрукта мега калон-калоноша. Ино плюс минус 2 солаҳанд. Чиё плюс минус гуфтестем? Баъзеош таи 2 сола, баъзеош ай 2 сола гузаштагӣ камтарак. Ана хеле сини сол. Мана хуш шуд тамошо кунем. Шкорои пародошон базе. Ана иҷа и бузи очабача. И буз чанд пул буда буз? Ҳа? Чанд? Не, барои видео чанд савдо шуд? Намедонам. Буз 2000 бо савдо машхиси ту буз. Не, нарх савдо шудагиш так. Савдо шекли. Савдо харидагӣ, а? Бародарам Қушқорои Абдурахмони Ҷомӣ будааст. Собиқ Розиқи Беруз. хоб Қушқорои акаи Розиқи Беруз. Реаксияга коча. Ҳамин нархи бузора мефаҳмиде? Инам бозинам 1 2 3 4 та 2,5 2,5 савдо шуда, на? Хел. Ҳамин 4 та очабача ино. Хоб, иам бачиша, я? Хоб, не, бачи калониш. Не, баъди вай не дугоника зоидага 2,5 ҳар 4 савдо шудага бародаро. Тамом, гап нест ака. Бародаро и бозор моли майда беҳад бисёр ай, беҳад. Исо ҳама ҷо пуршидага. Неке бисёриш ай камера мегирезанда, ҳамиш мезеба. Ами камера мебинанд, не нақша гап мезананд, не дигаша. Ҳоиз бо ба қадри имкон ҳаракат мекунем, нархоша пурсида аниқ карда ба шуморо гап мезанам. Иҷа ҳаттау серкои калони бахвад омада шохора бинем. Аминора я мепурсидем. Бардоро ина барои элита омадага, барои ҳисори қушқор. Модаш ҳам аст? Ҳамаш қушқор будааст. Хоб 2800 мега муомила дора бародаро. Хоб нархи савдошидагишон ай 2300 то 2500 сомона фруктесте мега вобаста аями ҳолати молҳо. Ино чанд моҳа нака? 7 моҳа барачоай, 7 моҳа қушқорай ҳамаш. Марҳамат. Сини солша бисёр кас хоҳиш мекунад, сини солшам пурс ина 7 моҳа будааст. ина қушқорои як солау 2 моҳа, як солау 3 моҳа қушқоро будааст. 3200 ам боз муомила дора. Чанди рафтеста яка? 28 додестем. Ай 28 то 3000 рафтеста. Тако ҳам будааст. 2000 сум додестам. 2000 сум я? 23 мегум. Мардум. 23 гуфтеста муомила дора. Сотаман кетаман. Тамом, гап нест. Рақами телефонам монака. Рақами телефонам 901 901 71 71 89 89 адресо куҷо яка? Адресо Терагли. Ноҳия шаҳр. Ноҳия ҷамоати машъал бахш. Ноҳияи Вахш, гап нест ака. Тамом, касида дар корай муроҷиат мекунед. Модаш ҳам ҳаста, совлуқо. Модаш ҳам ҳастай, нақшам, сиркаш ҳам ҳастай. Сиркаву такаву ҳама чӣ Анам ҳаст. бачакам бупурс така дорам. Бупурс. Такаи калона чанд кад ака? 37 Чанд? 3700 Кадан ё гуфтести? гуфтестам 3300 кадест. 3300 ам такаи сирка? Така. Марҳамат. Бародаро наора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем. Касе видеоро то ҳамиҷаро то охирша тамошо кард, дар комментари ҳатман рақами 88 бинависед, чанд кас то охирша тамошо кард, мо бифаҳмем. барои дастгиритон ҳамада раҳмат. Саломат бошем бародаро. Видеоҳои ҷолиб ҳоли аз пеш аз канали мо дур наравед.